кормандони махкамоти корҳои дохилӣ дар баробари иҷрои вазифаҳои хизматӣ барои кӯмак расонидан ба табақаи ниёзманди ҷомеа бетараф нестанд. чунин амали инсондӯстона чанде пеш аз ҷониби роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон ба тарбиятгирандагони интернати назди муассисаи таълимии ноҳияи Спитамен расонида шуд. дастгиру ёвари ниёзмандон будан ва бо амалҳои хайрхоҳона хотири онҳоро шод намудан аҷру савоби бешумор дорад. дар ин раванд кормандони махкамоти корҳои дохилӣ низ амалҳои инсондӯстонаро анҷом медиҳанд. ба муносибати рӯзи кормандони милитсия санаи 11 ноябр роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон ба интернати назди муассисаи таълимии ноҳияи Спитамен ташриф оварда тарбиятгирандагонро бо либоси зимистона таъмин намуданд. сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон полковники милитсия Шарифзода Темур Икром бо тарбиятгирандагон суҳбат намуда сиёсати ятимпарварона ва хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро таъкид дошт. мафсуф онҳоро ба дарсомӯзӣ, пешбурди тарзи ҳаёти солим, забономӯзӣ ва аз худ кардани илмҳои муосир ки дар оянда барои мутахассис шудан дар ин ё он соҳа мусоидат мекунад талқин намуд. армуғони кормандони милитсия аз либосҳои гарм, пояфзолҳои зимистона ва ширинӣ иборат буд. ҳамаи 21 нафар тарбиятгирандагони интернати назди муассисаи таълимии ноҳияи Спитамен аз чунин ғамхорӣ бархурдор шуданд.